Ассалому алайкум, дӯстони азиз, ҳама каса созен, хубен, зинда бошен. Дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд, ки аз ҳар минтақаи Тоҷикистон, ва то охир тамошо кунед, ки ба мора чӣ равон карданд. Агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат, метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. Мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ватсап мо дар рӯи экран. Аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш, дар канал подписаться кунед. Ягон рӯз аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред. Дастгирӣ кунед, дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. Ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментарий нависед, мо иншоалло ки пешкаш мекунем ба ҳаматон. Дӯстон, тамошои бо фароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед, дастгирии шумо пешаи мост. Лайкҳоро бизанед, подписаться фаромӯш накунед. Шербачаҳо, мегузарем ба видеои имрӯза, рафтем. Салом, дӯстони азиз ва муҳоҷирон, касоне ки бор доред, мехоҳед, ки ба Тоҷикистон равон кунед, пас мушкилии шуморо ширкати бародармон Набиҷон ҳал мекунад. Дӯстони азиз, борҳои шуморо аз Москва ва Московская область ба тамоми шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. Ин бародармон чандсола дар ҳамин кор таҷрибаи корӣ дорад. Бо хости Аллоҳ, бе ягон мушкилӣ борҳои шуморо равон мекунад. Марҳамат, дӯстон, муроҷиат кунед. Аз номи сомонаи мо Насим Деде салом расонед. Дӯстони азиз, ҳама каса созен, хубен, зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. Мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳасте, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, яъне ки тарафи бозори Ховарон қарор дорад. Хона аз чор дархона иборат буда ва дар 5,7 сотиқ замин сохта шудааст. Гуфтагиай, документ ҳам дорад, 100%, ҳамаш документҳош қоидавӣ ҳастанд, ягон камбудӣ надорад. Дигар дар наздикиаш мактабу магазину больницаву садик ҳастай. Гирду атрофи хона маҳкам, обу свет ҳастай. Хулоса, обаш, гуфтагия, ки саҳару бегаҳ соатаки қатӣ меояд. Нархи хонаро 900 000 сомониш мегӯяд. Кухниӣ ва кухнии баняи дарун дорад. Марҳамат, дӯстони азиз, касоне ки хонахар бошад, метавонед дар рақамҳои рӯи экранда ватсап, рақамҳои дастшон муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута ва дачаҳои Маҳмуд намебошад. Хона 1,5 сотиқ замина, дӯстони азиз, ду дар хона, кухнӣ ҳам дорад, баня, коридор, ҳама чиз дорад. Гуфтага, ки срочно фурӯшӣ, обу свет мушкилӣ нест. Нархша 170 000 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, боз хонаро биё аз пеш бибин, иншоалло ки савдо мешавад. Гуфтагиай, нархаш гуфтем 170, ду дар хона, 1,5 сотиқ замин. Марҳамат, дар рақамҳои 907 08 12 96 кард метавонед занг бизанед. Дӯстони азиз, эълони навбатиамон якто хонаи барак аста, яъне ки як хонага, як хонаи временка, 8 сотиқ заминай дар шаҳри Бохтар, тарафҳои Қизилқалъа, деҳаи Сумбула. Нархша 75 000 сомониш мегӯяд. Гирду атрофаш маҳкам. Марҳамат, дӯстони азиз, касоне ки аз тарафҳои Қизилқалъа замин мехарен, инам дар рақамҳоро экранда 905 50 77 55 карда метавонед занг бизанед. Дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Наврӯз. Хона, хулоса, ремонтҳои хуб кардагиай, гирду атрофаш маҳкам, се дар хона дорад ва дар 5 сотиқ замин сохта шудааст. Дӯстони азиз, соҳибхона маълумоти пурра додаги нестай. Касоне ки маъқул донишида бошад, нархша 260 ҳазор сомониш мега. Гирду атрофаш бо семблок қади маҳкам кардагиай. Се дар хона гуфтем, 5 сотиқ замин. Ина марҳамат, ҳолати хонаро тамошо кунед. Дар рақамҳои 205 88 59 59 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас кунед. Дӯстони азиз, панҷумин эълони мо квартираи фурӯшӣ, квартираи арзон, шаҳри Кӯлоб. Хулоса, дӯстони азиз, дар шаҳри Кӯлоб мебошад, поёни вокзал ду хонага дар сеюм ошёна ҳастай. Масоҳати хона гуфтагие ки 42 квадратный метрай. Хонара ба ҳама чизу чорааш қариб фурӯхта мешавад. Дар шаҳри Кӯлоб, поёни вокзал, ду хонага дар сеюм ошёна. Нархша 270 ҳазор сомониш мега, боз муомила дорад. Марҳамат, дар рақамҳои рӯи экранда метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас кунед. Дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаида мебошад. Чор дар хона, 5 сотиқ заминай. Хулоса, дӯстон, хонаро бо диққат тамошо кунед, яъне ки якдар хонааш ҳозир сохтагӣ, ремонт кардагӣ тайёра, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. Астани се хонаи дигараш. Хулоса, дӯстони азиз, хай дар навод десен хона чӣ хел ҳастай, штукатур кардагӣ ҳастай, фақат дарош мондагиай, тамом. 5 сотиқ замин, нархаш 180 ҳазор сомониш мега. Марҳамат кунед, дар рақамҳои экранда 402 08 08 15 қади метавонед занг бизанед. Дӯстони азиз, боз як то дигар хонаи фурӯшӣ ҳаст, қарор дорад дар ноҳияи Фархор. Хона бениҳоят калон, заминшам калон ва нӯҳ дар хона ҳай гуфтагиай. Гирду атрофаш маҳкам, фақат гуфтагиай ки дар райони Фархор мебошад. Дар 8 сотиқ замин сохта шудааст, чолёби ангур дорад, обу свет мушкилӣ нест, кухни, баня, ошхона, аловхона, хулоса ҳамаи чиз дорад. Нӯҳ дар хона гуфтем, хона дар 8 сотиқ замин сохтагиай. Нархша, дӯстони азиз, 450 ҳазор сомониш мега. Марҳамат, дар рақамҳои экранда 902 97 09 90 қади метавонед занг мезанед. Дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Бохтар, Қурғонтепа хонахар бошед, ина марҳамат, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, назди аэропорти Қурғонтепа мебошад. Ду дар хонаи барак сохтагиай, 2 сотиқ замин мебошад. Нархша 140 ҳазор сомониш мега. Марҳамат, дӯстон, дар рақамҳои экранда 917 06 58 58 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. Дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳастае ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. Чор дар хона, калидор ҳам дорад ва баняи дарунӣ мебошад. Хулоса, дӯстон, дар 4 сотиқ замин хона сохта шудааст, нархша фурӯхта мешавад бо нархи 580 ҳазор сомонӣ дар шаҳри Бохтар. Чор дар хона, 4 сотиқ замин. Гирду атрофи хона маҳкам, ремонтҳои замонавӣ. Марҳамат, касоне ки дар комментарий нависед, акай Насим-Теҷа аз шаҳри Бохтар хона ба навор бигир, кухневу баняву ҳоҷатхона ҳамаи чиз дорад. Ремонтҳои замонавӣ дар рақамҳои рекламада 717 08 36 36 кардем, метавонед занг бизанед. Ва, дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо навори мо ба охир расид. Ҳазор раҳмати калон барои лайкатон. Агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман дар ватсапи ман 911 32 43 44 рой кунед. Иншоалло, ки реклама карда фурӯхта медиҳем. Хайр, дӯстон.